салому дуруди бепоён ба кулли мухлисон ва ҳаводорони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. барселона дар бозии даври навбатии лигаи қаҳрамонҳои аврупо дар меҳмонӣ бар зидди Ньюкасл Юнайтед аз шикасти қарибӣ раҳо ёфт. каталониҳо ки то лаҳзаҳои охир бо ҳисоби минималӣ ақиб буданд, бо пеналтии дерҳангом натиҷаро баробар карданд. мулоқот дар варзишгоҳи Сент Ҷеймс парк баргузор шуда, аз оғоз бо фишори сахти мизбонон ҷараён гирифт. футболбозони Ньюкасл Юнайтед бо суръат ва муборизаи ҷисмонӣ кӯшиш мекарданд каталониҳоро аз бозии ороми худ маҳрум кунанд. ба назар мерасид ки англисҳо хуб медонанд агар ба барселона вақт диҳӣ, онҳо тӯбро чунон нигоҳ медоранд ки баъзан худи рақиб фаромӯш мекунад барои чӣ ба майдон баромадааст. дар нимаи дуюм фишори мизбонон самар дод. ҳамлагари даста Харви Барнс бо зарбаи дақиқ ҳисобро кушод ва варзишгоҳро ба ҷашн овард. дар он лаҳза чунин менамуд ки англисҳо пирӯзиро нигоҳ дошта метавонанд ва каталониҳо маҷбур мешаванд аз Англия бо дасти холӣ баргарданд. аммо футбол одати ҷолиб дорад. вақте ҳама фикр мекунанд ки ҳама чиз ҳал шудааст, маҳз ҳамон вақт сюжети нав пайдо мешавад. дар дақиқаҳои иловагӣ довар дар ҷаримагоҳи мизбонон қоидавайронкунӣ муайян кард ва ба нуқтаи 11 метра ишора намуд. ҷавонпадидаи каталонӣ Ламин Ямал оромона назди тӯб омад ва пеналтиро ба гол табдил дод. ҳамин тавр дар дақиқаҳои охир барселона аз бох раҳо ёфт 1-1. албатта баъд аз бозӣ баҳсҳо ҳам кам набуданд. мухлисони англисӣ бовар доранд ки дастаашон пирӯзиро аз даст дод, дар ҳоле ки мухлисони каталонӣ мегӯянд ки барса танҳо дертар ба бозӣ ворид шуд. ҳарчӣ бошад, як чиз равшан аст: агар футбол то дақиқаҳои охир бозӣ нашавад, баъзан ҳатто ҳисоб ҳам дуруст намебарояд. ва шаби гузашта Ньюкасл Юнайтед бори дигар фаҳмид ки дар чунин мусобиқаҳо ҳатто чанд сония метавонад тамоми қиссаро дигар кунад. бозии пургол ва тамошобоби шаби аврупоӣ миёни Атлетико Мадрид ва Тоттенҳем бо пирӯзии калони дастаи Испанӣ анҷом ёфт. Атлетико Мадрид дар майдони худ рақиби англисиашро бо ҳисоби калони 5-2 мағлуб кард ва яке аз намоишҳои пурқуввати шабро ба номи худ сабт намуд. мизбонон бозиро хеле фаъол оғоз карданд ва аз дақиқаҳои аввал нишон доданд ки ният доранд ташаббусро ба даст гиранд. ҳамлаҳои пайдарпайи Атлетико ниҳоят дар нимаи аввал самар доданд ва даста чанд маротиба дарвозаи меҳмононро рахна кард. футболбозони Тоттенҳем кӯшиш доштанд бо ҳамлаҳои ҷавобӣ вазъиятро тағйир диҳанд, аммо дифои мизбонон ва бозии боэътимоди дарвозабон ба онҳо имкон намедод ки пурра ба бозӣ баргарданд. дар нимаи дуюм суръати бозӣ боз ҳам баландтар шуд. Атлетико Мадрид ҳамлаҳои худро идома дода, боз чанд голи дигар ба самар расонид. Тоттенҳем низ беҷавоб намонд ва 2 маротиба тавонист тӯбро ба дарвозаи мизбонон фиристад, аммо ин барои наҷоти бозӣ кофӣ набуд. ҳисоби ниҳоии 5-2 нишон медиҳад ки Атлетико Мадрид дар ин мулоқот хеле самаранок амал кард. даста на танҳо дар ҳамла фаъол буд, балки ҳар хатои рақибро зуд ба фурсат табдил медод. барои Тоттенҳем ин бозӣ дарси ҷиддӣ шуд. дар мусобиқаҳои аврупоӣ ҳатто чанд лаҳзаи кӯтоҳи суст метавонад ба голҳои зиёд табдил ёбад. Атлетико бошад нишон дод ки вақте бозии ҳамлавӣ ва интизоми маъмулии худро якҷо мекунад, метавонад ба ҳар рақиб мушкил эҷод намояд. шаби пуршиддат дар Истанбул нишон дод ки футбол на ҳамеша ба таърифи классикӣ амалӣ мешавад. баъзан тамоми бозӣ дар як лаҳзаи ҳалкунанда рӯй медиҳад. галатасарой ва ливерпул дар лигаи қаҳрамонҳои аврупо бо услубҳои мухталифи бозӣ майдонро пур карданд. туркҳо бо фишори баланд ва интизоми дифоӣ, англисҳо бо ҳамлаи зуд ва ҳавасмандӣ барои баробаркунии ҳисоб. аз лаҳзаҳои аввал галатасарой нишон дод ки дар майдони худ ҳар як хатои рақибро бо суръат ва дақиқӣ ҷазо медиҳад. тамошобинон ҳамагӣ дар шиддат ва интизорӣ ҳар зарба буданд. дар дақиқаҳои аввал дастаи туркӣ чанд ҳамлаи хатарнок ташкил кард ва бозӣ бо эҳсоси драмавӣ оғоз гардид. ҳисоби ниҳоӣ дар нимаи аввал тағйир ёфт. галатасарой бо зарбаи дақиқ ҳисобро 1-0 кард. ин гол нафас ба бозӣ бахшид ва мухлисонро ба ҳаяҷони воқеӣ овард. ливерпул кӯшиш кард бо ҳамлаҳои пайдарпай вазъиятро барқарор кунад, аммо дифои муназзами мизбонон ва оромии дарвозабон ин талошҳоро бекор сохт. дар нимаи дуюм ҳамлаҳо бештар ва бозӣ боз ҳам шиддат гирифт. тамоми майдон пур аз лаҳзаҳои хатарнок буд ва ҳар даста кӯшиш мекард ки голи ҳалкунанда занад. галатасарой бо стратегия ва интизоми маъруфи худ рақибро аз ҳар фурсат маҳрум кард ва ливерпул ҳам бо таҷриба ва суръати худ
кӯшиш дод ки ҳисобро баробар кунад, вале зарбаи дақиқ нарасид. ин бозӣ нишон дод ки ҳатто як гол метавонад тамоми бозиро тағйир диҳад ва мухлисонро дар лаҳзаҳои охир бо эҳсоси шодмонӣ ё ташвиш тарк кунад. галатасарой бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуд ва нишон дод ки дар майдони худ метавонад ҳатто рақибони пурқудратро таҳти фишор қарор диҳад. ливерпул бошад бояд дар бозии ҷавобӣ бо стратегия ва дақиқаи бештар кӯшиш кунад то ин ақибмонӣ ҷуброн шавад. Бем Адебайо, баскетболбози Майами Хит, шаби гузашта таърих сохт. дар бозӣ бар зидди Вашингтон Визардс ӯ 83 имтиёз ба даст овард ва рекорди Коби Брайант ки 81 буд, то ин вақт беҳтарин натиҷа дар як бозӣ барои дастаи Майами ба ҳисоб мерафт, шикаста кард. ҳамин тавр Адебайо ҳоло дар таърихи NBA дар ҷои дуввум барои имтиёзҳо дар як бозӣ қарор дорад. лаҳзаҳои ниҳоӣ низ пур аз рамзият буд. пас аз бозӣ Бем расми маъруфи Уилл Чемберленро такрор кард. он лаҳза ки Чемберлен соли 1962 дар бозӣ 100 имтиёз ба даст оварда буд. ин амал на танҳо эҳтироми ӯ ба пешвоёни таърих аст, балки нишон медиҳад ки баскетбол танҳо рақам нест, эҳсосот, рамзият ва шодмонии мухлисон низ қисми онанд. ин дастоварди Адебайо боз як марҳилаи таърихӣ барои NBA ва барои мухлисони Майами Хит мебошад ки шаби гузашта варзишро бо як намоиши бениҳоят таъсиргузор таҷассум карданд. Бавария шаби гузашта дар бозии муҳим дар Лигаи Қаҳрамонҳои Аврупо нишон дод ки чаро онро яке аз дастаҳои пурқудрат ва устувор дар қораи кӯҳна меҳисобанд. даста бо назорати пурра ва ҳамлаҳои пайдарпай рақибро пурра зери фишор гузошт ва ҳамаи масъалаҳои баромад ба даври навбатиро аллакай дар ин бозӣ ҳал кард. аз лаҳзаҳои аввали бозӣ маълум буд ки Бавария бо стратегия ва ҳамоҳангии комил ба майдон баромад. назорати тӯб, интизоми дифоӣ ва истифодаи ҳар як фурсат далели он буданд ки даста бо беҳтарин шаклаш майдонро идора мекунад. ҳамлаҳо мунтазам ва дақиқ буданд ва рақиб имкони эҷоди хатар надошт. ҳисоби бозӣ нишон дод ки пирӯзӣ комил буд. Бавария бо маҳорати баланд ва назорати пурра бозиро ба нафъи худ анҷом дод ва роҳи худро ба даври оянда осон кард. ин намоиши устуворӣ ва ҳунари тактикии даста нишон дод ки чаро Бавария ҳамеша дар мусобиқаҳои аврупоӣ яке аз дастаҳои дақиқ ва таҳти эътимоди ғолибият аст. ин натиҷа бо мухлисон на танҳо шодмонӣ бахшид, балки нишон дод ки Бавария ба даври навбатӣ бо эътимоди комил ва назорати пурра ворид мешавад. моҳи оянда дар ҷоми Англия моро як бозии пурҳаяҷон интизор аст ки барои мухлисон на танҳо рақобати дастаҳо, балки драма ва сюрпризҳои тактикӣ низ дорад. Манчестер Сити бо роҳбарии Пеп Лендер, собиқ ассистенти Юрген Клоп дар Ливерпул ба майдон мебарад ва ҳадаф дорад нишон диҳад ки ҳатто шогирди сармураббии собиқи бошгоҳ низ метавонад тактикаи худро ба кор гирад ва рақибро таҳти фишор гузорад. дар ҳамин ҳол Пеп Гвардиола дар бозӣ ширкат нахоҳад кард, зеро ӯро доарон аз ҳаққи иштирок дар ҳамин бозии ҷоми Англия маҳрум карданд. ин вазъ ба Лендерс имконият медиҳад ки мустақилона қарорҳо қабул кунад ва саҳнаи тактикӣ пурра ба ӯ вобаста бошад. бозӣ ваъда медиҳад ки ҳар лаҳзаи он пур аз шиддат, стратегия ва қарорҳои ҳалкунанда хоҳад буд. мухлисони Ливерпул ва Манчестер Сити аллакай интизори ҳаяҷони тамошобоб ва таҳлили тактикӣ мебошанд. оё собиқ ассистент метавонад устоди худро мағлуб кунад ва оё Сити бо роҳбари нави муваққатӣ ба пирӯзӣ мерасад? ин вохӯрӣ бешубҳа як намунаи пурҳаяҷон ва драмавии футбол хоҳад буд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.